муҳоҷири қирғизистоние ки худро азамат муаррифӣ мекунад мегӯяд ҳоло дар наздикии гузаргоҳи Маркина воқеъ дар марзи Русияву Украина қарор дорад. Ба қавли ӯ марзбонони рус 10 рӯзи пеш барояш иҷозаи убур аз гузаргоҳро надоданд. Москвада иштеб бул жакка подработкага келгенбиз. Ман пештар дар Москав кор мекардам. ба кор дар сохтмони Луҳанск барои ба даст овардани даромади иловагӣ омадем. Аз сабаби он ки муҳлати шиносномаам ба охир мерасад, хостам ки тавассути Русия ба Қирғизистон баргардам, аммо нагузоштанд ки аз сарҳад гузарам. Гуфтанд ки номам дар феҳристи сиёҳ аст. марзбонони рус ба азамат коғазеро аз вазорати корҳои дохилии Русия супурданд ки дар он гуфта мешавад вуруди ӯ ба қаламрави Русия манъ шудааст. Ба ин муҳоҷир ҳамчунин ҳушдор дода шуд ки дар сурати пайдо шуданаш дар ҳудуди Русия ба ӯ ҷарима ба маблағи 300 000 рубл ва ё ҷалб шуданаш ба корҳои ҷамъиятӣ ё зиндон ба муддати 4 сол таҳдид мекунад. ман то ҳанӯз намефаҳмам ки чаро чунин ҳолат пеш омадааст. ман то ҳол ҳеҷ қонунеро вайрон накардам ки маро ба Русия роҳ надиҳанд. азамат аз моҳи декабри соли гузашта дар қаламрави Украина ки нирӯҳои Русия ишғол карданд қарор дорад. ба гуфтаи ин муҳоҷир ҳамроҳ бо ӯ як гурӯҳи 30 нафараи қирғизистониён аз Русия ба Луҳанск омаданд. дар шаҳрҳои аз ҷанг хароб шуда онҳо ба корҳои бомбпӯшии биноҳои нав машғул буданд, вале шартномаи расмӣ надоштанд. мо бо яке аз ширкатҳои сохтмонии Русия ҳамкорӣ мекардем, вале бо он шартномаи расмии меҳнатӣ набастем. мо бо маслиҳати як дӯстамон омадем, бинобар ин медонистем ки ба ёрии ширкат умед баста наметавонем. рӯзи 2 май муҳлати шиносномаи ман ба охир мерасад. ман мехостам аз ин ҷо биравам. 20 рӯз муҳлат доштам, аммо бо гузашти вақт рӯзҳо камтар мешаванд. агар муҳлат тамом шавад, намедонам ҳоли ман чӣ хоҳад шуд. ба гуфтаи ин муҳоҷир ӯ ба сафорати Қирғизистон дар Москав нома навишта кӯмак хостааст, аммо аз намояндагии дипломатӣ то кунун посух нагирифтааст. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Москав мегӯянд роҳҳои кӯмак ба ин шаҳрванди Қирғизистонро ҷустуҷӯ доранд. бизге кайрылган азаматтын бул көйгөйдү дар ин ҷо ду роҳи ҳалли мушкилот вуҷуд дорад. якум таслим шудан ба мақомоти Украина. аммо дар ин ҳолат муҳоҷирро барои ҳузур доштанаш дар минтақа ишғол шуда метавонад то 20 сол зиндон таҳдид кунад. роҳи дуюм дипломатия аст. вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон бояд аз ҷониби Русия барои берун шудан долонро дархост намояд. то кунун омори муайяни қирғизистониҳое ки дар минтақаи ишғолшуда кор мекунанд мавҷуд нест. ин рақам шояд садҳо ва ҳатто ҳазорҳо нафарро ташкил бидиҳад. ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, бо вуҷуди хатарҳои зиёд ва ҳушдорҳои онҳо, бисёре аз муҳоҷирон то ҳол барои кор ба қаламравҳои Украина мераванд ки аз ҷониби Русия ишғол шуданд. ин муҳоҷирон намефаҳманд ки Русия онҳоро дар ҷанги зидди Украина аз чӣ роҳе истифода мебарад.